мақомот ба пайвандони абдусаттор пирмуҳаммадзода рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик рӯзи 22 октябр иҷозати дидор доданд. пирмуҳаммадзода дар ин дидор гуфтааст ки пас аз нашри муҳтавои номааш мақомот ӯро азият доданд. ин суҳбат як рӯз пас аз нашри муҳтавои номаи пирмуҳаммадзода сурат гирифтааст. ӯ дар номааш навишта буд ки аз рӯзи аввали боздошт зери фишори равонӣ ва шиканҷа маҷбураш мекарданд то иттиҳомоти ба қавлаш бофтаи мақомоти миллисаро ба дӯш бигирад. абдукарим пирмуҳаммадзода бародари абдусаттор рӯзи 24 октябри соли 2022 ба радиои озодӣ гуфт ҳамсараш, писари хурдсолаш ва хоҳарам дар боздоштгоҳ бо ӯ мулоқот карданд. ӯ гуфт рӯзи мулоқот пеш аз нашри муҳтавои номаи пирмуҳаммадзода дақиқ шуда буд ва он ба нашри нома ҳеҷ рабте надорад. абдусаттор дар мулоқот ба ҳамсару хоҳарам гуфтааст ки баъди чопи номааш дар расонаҳо мақомоти зиндон ӯро бозпурсӣ намуда азияташ доданд. пурсиданд ки чӣ гуна ин нома бидуни иҷозати онҳо ба берун баромадааст, чаро ин номаро навиштааст. ӯро ба як утоқи алоҳида бурда бозпурсӣ намуда дубора ба утоқаш оварданд. гуфт ӯ. бародари абдусаттор аз қавли хоҳараш мегӯяд вақте бо ӯ суҳбат доштанд дар чеҳрааш осори латукуб набуд, вале афсурдатар ба назар мерасид. баъди нашри ин номаи пурдарду алам пайвандон сахт дар ташвиш шуданд ва аз саломатиаш нигаронӣ ҳастанд. ба раёсати маъбасо нома навиштанд, мехоҳанд зуд аз ҳолаш бохабар шаванд, вале дар посух иҷоза надоданд ва гуфтанд ки пас аз 15 рӯзи дигар метавонед мулоқот кунед. мегӯяд абдукарим. абдусаттор пирмуҳаммадзода дар номааш навишта буд ки зери фишору таҳдид ба гуноҳи нокарда эътироф кардааст. ӯ навишта буд 10 рӯзи уқубат, изолятсияи комил, таҳдиду таъқир ва расидан ба аъзои оилаам водор кард ки гуноҳи накардаро ба дӯш бигирам. дар навор матни навиштаи кормандони ОБОПи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи он ки гӯё бо раҳбари мухолифин Муҳиддин Кабирӣ дар робитаи доимӣ будам ва дар Тоҷикистон инқилоби омода мекарда бошем, зери фишори ҷисмонӣ хондам. пайвандонаш рӯзи 9 октябри имсол шикоят карда буданд ки пирмуҳаммадзода зери фишор ба гуноҳ иқрор кардааст ва аз мақомот хостанд онро аз эътибор соқит кунанд. мақомот дар гузашта ва оло ба суолҳо дар пайванд ба қазияи абдусаттор пирмуҳаммадзода ва рӯзноманигорону блогерон ва фаъолони дигари боздоштшуда посух надоданд.